меҳнати муҳоҷирони тоҷик дар русия нисбат ба дигарон каммузд мебошад тандурустии сокинони тоҷикистон дар зери хатари ҷиддӣ мебошад шиканҷаҳо дар ӯзбекистон дар муддати 2 рӯз халта ба сар бор карда мезаданд тибқи тадқиқоти мутахассисони донишгоҳи тадқиқоти миллии мактаби олии иқтисод меҳнати шаҳрвандони тоҷикистон ва қирғизистон дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ хеле кам музд мебошад тибқи иттилои донишгоҳи тадқиқоти миллии мактаби олии иқтисод дар русия аз ҳама зиёд шаҳрвандони белорус ба музди баланд соҳиб мебошанд бо ҳисоби миёнаи соли гузашта ба шаҳрвандони беларус ч11з рубли русӣ дар як моҳ музди меҳнат муайян карда шуд пас аз онҳо шаҳрвандони гурҷистон ба миқдори 335-3590 рубл ва шаҳрвандони молдова ба миқдори 332 353з рубл музди меҳнат мегиранд шаҳрвандони украина бошад аз онҳо камтар 300 рубл мегиранд дар ҳолати баъд музди меҳнати шаҳрвандони тоҷикистон 25 28 0р рубл шаҳрвандони ӯзбекистон 27 29 00 рубл ва шаҳрвандони қирғизистон 27 29 ҳ0р рубл муқаррар карда шудааст бо вуҷуди он ки соати кории муҳоҷирон аз шаҳрвандони федератсияи русия қариб ним баробар зиёд аст 59 соат муқобили 396 соат тибқи иттилои сомонаи рия нрӯ асосан соҳибкорони хурд 43 ва миёна 357 ба муҳоҷирони меҳнатӣ корҳои беихтисосро пешниҳод мекунанд гарчанде ки 6и онҳо дар ватанашон бо корҳои боихтисос машғул буданд чи тавре ки радиои озодӣ иттилоъ медиҳад бинобар сабаби заводҳои семинтбарории чинӣ ҳаёт ва тандурустии шаҳрвандони тоҷикистон дар баъзе маҳалҳои зист дар зери хатар қарор дорад заводҳои семинтбарории чинӣ ки боиси ифтихори роҳмон ҳастанд ва кашфи онҳоро ҳамчун як муваффақиятҳои ҳукумати худ муаррифӣ менамуд акнун ба норозигии мардум дучор гардид радиои озодӣ ба сокинони маҳаллаи ҳуҷанбиё такя намуда хабар медиҳад ки аҳолии ноҳияи мазкур аз сахт ифлос шудани ҳаво шикоят мекунанд нафаскашӣ душвор мешавад роҳи нафасро мегирад чанг ғубор ба шишу дили ҷигар залал дорад ба ақидаи муҳитшиносон истеҳсоли семент ба муҳити зист зараровар мебошад ва заводҳои мазкур дар аксарият кишварҳо берун аз маҳаллҳои зист сохта мешаванд ҳамоҳангсози ташкилоти ғайридавлатии замини хурд наталия идрисова мегӯяд касе маълумот намедиҳад ки чӣ гуна таҷҳизоти тозакунии партовҳои зараровар ба атмосфера ҷойгир ҳаст ва аз куҷо оварда шудааст мегӯянд ки ҳамаш хуб аст ба роҳ монда шудааст вале ягон маълумоти ё ҳисобот оиди ин мавзӯъ пешниҳод намекунанд айни замон кишвари чин заводҳои сементбаррории худро ихтисор карда кӯшиш дорад онҳоро ба кишварҳои дигар бикӯчонад мегӯяд ӯ ғайр аз ин аз эҳтимол дур нест ки тоҷикистон боз чил соли оянда як намуди сӯзишвории ифлосро дар саноати худ истифода мебарад аксарияти саноати кишварро ба истифода бурдани ангишт гузарондан муҳити зистро ба ҳолати фалокатовар бурда мерасонад духтари насиба узоқова ки санаи 1с ноябри соли 2017 бо айби экстремизм дастгир шуда буд дар ҳамсуҳбат бо радиои бибиси оиди шиканҷаҳои шадид нисбати модараш карда шуда баёноте дод ба гуфтаи азиза узоқова духтари дастгиршуда аз сабаби ба сар зарбаҳои сахтхӯрдан аз бинии модараш моеи зардоб мебарояд вохӯриро бо модараш пас аз ба итмом расидани корҳои тафтишотӣ иҷозат доданд тибқи гуфтаҳои модарам дар тӯли дувоздаҳ рӯз ҷавонон пешакӣ ба сараш халтабор карда ба тамоми аъзоҳои баданаш ва ба сараш бо калтак мезаданд дар натиҷаи шиканҷаҳои шадид аз биниаш моеи зардоб мебарояд айни замон ӯ истифода аз доруворие ки имкон қадар ба ӯ мерасонем бо худ табобаткунӣ машғул аст мегӯяд азиза узоқова ёдрас мекунем ки каме пеш дигар духтари насиба узоқова умеда узоқова ки ҳамроҳи модараш ва бародараш муҳаммадамин дастгир шуда буд дар мактуби кушод дар хусуси истифодашудани шиканҷаҳои шадид нисбати онҳо барои гирифтани нишондодҳои эътирофӣ нақл намуд дар тӯли ҳабдаҳ рӯз ман бо модарам ва бародарам дар шуъбаи вазорати корҳои дохилии шаҳри тошканд қарор доштем дар ин муддат барои гирифтани нишондодҳои эътирофиам маро сахт шиканҷа намуданд кормандони фаврӣ ба ман гуфтанд агар нишондод надиҳам либосҳоямро ба дар намуда ба камераи телефон сурат мегиранд ва ба интернет нашр менамоянд ё ин ки ба яке аз утоқи дар таҳхона ҳамроҳи таҷовузкорон ҷо мекунанд ва дар рӯбарӯям модарам ва шавҳарамро мегузоранд ки шоҳиди чунин ҳолат гарданд сардори онҳо фармуд ки мобайни пойҳоям калтакро андозанд ва гуфт агар бимирад бокӣ надорад бо як акт аз ҳисоб мебароретон гуфта мешавад дар мактуби умеда узоқовакӣ дар сомонаи фейсбук пахш шудааст ya'ni dubinka bilan boshqa joylarga ham ishlatishga harakat qilishadi